нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо каме гуфтугӯ кардан дар бораи интихоботи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан ба саволҳое ки ба мо равон карда буданд ҷавоб додан. ҳозир мо дар бораи интихобот ба шумо мефаҳмонем ва номбар мекунем номзадҳое ки номзадии худшона ба президентӣ мондагиянд. интихобот дар ҷумҳурии Тоҷикистон 11 октябр баргузор мешавад. номзадҳое ки номзадии худшона мондагиянд ҳозир мо ба шумо номбар мекунем киҳо ҳастанд: эмомалӣ раҳмон, рустам латифзода, абдуҳалим ғафоров, саидҷафар усмонзода, рустам раҳматзода. ҳоло 5 нафар худшона номошона дар номзадии президентӣ мондагиянд ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон озодона метавонад овози худша ба номзади дилхоҳаш пешниҳод бигардона ва ба шахсоне ки берун аз Тоҷикистон қарор доранд, яъне ки ба муҳоҷирои меҳнатӣ дар Россия ё ки дар дигар давлатҳо, мутаассифона онҳо ки дар интихобот иштирок карда наметавонанд, иншааллоҳ ҳамаи номҳо ки дар номзадӣ биромад мо дар ана ҳамин шабакаи ютубмон як галасаване мекунем барои интихобот. ҳар касе метавонад дар номзади дилхоҳи худаш овоз битиҳад. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Толик Шодиев нависад: ассалому алайкум Сорбон бародар, як хоҳиш доштум аз шумо. номерои духтури дандон лозим буд, агар илоҷ менависен. раҳмати калом барои фаҳмиш бародар. номерои духтури дандон дар ҳамин видеоҳои ма ҳастад бародар. мутаассифона ма аз ёд намедонамшон. ҳамун видеоҳо бигир, номерои вайбершам ҳастад ва номерои дастишон биги занг бизан ва ногуфтанамонам аз номи Юрист TJ касе ки занг мезанад муроҷиат мекунад, скидка дорад. Афтахи TJ нависад: салому алайкум бародар, рӯзи 27 август билет гирифтам бародарон 37,000 рубл. мо кида ира муроҷиат кунем? барои қимат биданаш агар бугӯем мо ягонҷо муроҷиат кунем, мутаассифона фикр мекунам дар Федератсияи Россия танҳо ҳамун сафоратхона худшай барои муроҷиат кардан арзидод кардан, лекин ҳоло ба назар намегиранд ҳамин арзидоди шаҳрвандора ё ки шикоятҳошона, аз сабабе ки ҳар яктае ки шумо худтон дар ҳамун ҷоин хубтар насар аймара медонед, ҳар рӯзҳо мумкин дар назди сафоратхона 400-500 нафар шаҳрвандои тоҷик ҷамъоварӣ шаванд барои номнавис кардан, барои билет гирифтан. ба ҳамин хотир фикр мекунам ҳозир вақти арзи шикоят кардан нестай. ҳар касе ки имконият дорад, ҳар касе ки тавоноӣ дорад, билетша мегираву меояд. хе шей нависад: салом акаи Сорбон, саволи мада ҷавоб мегардондед. сиёмка кини интернет да партои ҷавобгарӣ дора ё ҷарима? ҳамира мегуфтем пешакӣ раҳмат. чира сиёмка кини? те нагуфтай бародар. охи дар инҷа баъзе чизҳое ҳастае ки сиёмка кардан мумкин нест дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, ё баъзе чизҳое ҳастае ки қонун иҷозат додагиаст. дар инҷа ту қайд мекардӣ ки бояд ту чира ба навор бигириву дар интернет пешкаш бикунӣ. Филм нависад: салом алайкум бародар, ҷавоб медодем патента то 15 сентябр насупорем, мешавад? то 15 сентябр аз регистратсия мутобиқи қонунгузории ҳамун Федератсияи Россия мигрантҳоро озод кардагӣ буданд, вале мутаассифона аз патент ба фикрам ки озод кардагӣ нестанд. Анна нависад: Сорбон амнистия мешида бошад пеш аз интихобот? ҳоло маълум нест амнистия шава ё ки не, барое ки соли гузашта аз моҳи октябр сар карда, соли 2019 амнистия шидагӣ буд ва чандин маҳбусҳо аз маҳбас озод шидагӣ буданд. исматулло нависад: салом алайкум Сорбон бародар, як саволи муҳим доштам. пешакӣ раҳмат, дар ҳамин моҳи август 28 сола шавем, мебаранд хизмат ё ин ки не? агар имконият боша пурра ҷавоб тен. вақте ки 27 сола мешавад, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ шаҳрванд озод мешавад. яъне то синни 27 солагира ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунам, баъд ю аллакай озодӣ.
اینک تماشابینان عزیز ویدیو را جمع بس میکنیم. یگان سوال دیگر داشته باشین میتونین سوالتون در پایان این همین ویدیو پیشکش بگردونین. در کانال یوریست جی حتما ابونه شدن فراموش نمیکنین. خداوند ما و شما را نگهبان باشه.